салом алейкум дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон, салом ба мардуми банангу баномус, салом ба мардуми хайрхоҳ. Моҳи шарифи Рамазон муборак бошад ба ҳар як адами шумо. Дӯстони азиз, рости гап медонед чӣ? Чунон хурсандам ки ҳамин лаҳзае ки ман интизорш будам, ҳамун лаҳза хеле фаро расид. Худо хоста бошад бо хуси Аллоҳи меҳрубон бо дастгирии шумо пагоҳ ҷарроҳи Акар Раҷабалиро сар мекунанд. дар ҳаққаш дуогӯ бошем ки ҷарроҳӣ хуб бигзарад, бе ягон мушкилӣ бо ҳамин почҳои худаш раҳ гашта ба ватан биёяд. бовар мекунед? ҳамун лаҳзае ки ман худам озод ҳис мекунам ки ҳамун вақт соате ки ман интизораш ҳастам, ҳамун лаҳзае ҳастае ки дар аэропорт Акар Раҷабалиро мо пешвоз мегирем. ба худо қасам, бениҳоят интизорам ҳамун лаҳзара. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, суми ҷарроҳӣ ҷамъ шид, суми чип ҳамаша гирифтан. Я мушкилӣ ҳасте дар инҷа бародаро, мушкилӣ хеле хурдакакай. ман фикр мекунам ки барои мо мардуми тоҷик ин мушкилӣ нестай. барое ки ҳамин қадар мо кардем рафтан, ин ҷарроҳӣ ҳам сар мешавад, пага худо хоста бошад. фақат дар инҷа суми балниса намераса, бас суми гашта омаданаш. амира я ҳаракат кунем, карта дар инҷа мондагиай, я ҳаракат дигар кунем бародаро, ҳамун я суми гуфтагиам, ҳамун я суми дабаи бо ҳам кас 1000 рубл мепартоя, иншоалло ки мешавад. дар ҳаққаш дуо кунем. марҳамат бо худаш ади сухан кардагиай, рӯи кардагиай, тамошо кунем хитон. Салому алейкум бародарони азиз. Мақсад ина мо омадем дар Валенсия хоб кардем, томография, анализ, ҳама чизо насборидем. Ҷуя бошед, пага насиб иншоалло операция мезгаронем, дар ҳаққи ман дуо бошем бародаро ки операция мезгарад. Суми ҳами чипаму дасто чӣ кардем, ҷамъоварӣ кардем, додем. Суми ҳами чӣ балинса бародароя дастгири дигар кардем ки суми балинсара батем бетараф намонем.